Салам дӯстон, хуш омадед ба канал. Дар ин видео дида мебароем наушники безпроводное ки ном дорад Samsung Galaxy Buds 2. ин наушника чӣ хел фарқият дошад аз дигар наушник ва чӣ хел минусу плюсҳоша дида мебароем дар ин видео. Рафтем. Диданро сар мекунем аз комплектацияш. Дар комплектацияш кабели USB-C дорад, амбушюр дорад 3 намуд размераш ва худи наушник аст. ин наушникро бо 4 ранг мефурӯшанд: фиолетови, сафед, сиёҳ ва зангор мебошад. кейси худаш бошад фақат бо ранги сафед мефурӯшанд. плюси ин наушник, ин бо Bluetooth 5.2 кор мекунад. ин чӣ хел Bluetooth, чӣ хел фарқаш аз пештари Bluetooth 5.1? фарқаш ҳамин ки фақат связаш мустаҳкам шуд бо телефон. дуртар равидан аз наушник ё аз телефон ин канда намешавад теза. батареяи ин наушник ба 60 мАч мебошад. кейсаш бошад 470 мАч мебошад. заряди ин наушник мерасад ба 5 соат, бо кейсаш бошад ба 20 соат мерасад зарядаш. дар ин наушник 3 микрофон дорад ки бо ин бемалол бо телефон гап зада метавонед. бемалол одами бо шумо гап задагӣ мешунавад, овози шумо бепа мех. ин наушникро управлять карда метавонед бо приложении Wearable. бо ин приложение шумоподавление наушникро даргирода метавонед. ин шумоподавление хизмат мекунад ба шунидани гирду атрофи шумо. агар ҳамин функсияшро даргиронед, метавонед бемалол шунида гирду атрофи худро бо наушник. ин буд кӯтоҳ дар бораи наушники Buds 2. бо ҳамин тамом видеои мо. бо канали мо бошед. ба ин видео лайк мемонем. хайр, то видеоҳои дигар дӯстон.